салому дуруд ба ҳамаи шумо дӯстон ва тамошобинони азиз. Инак боз бо шумо ҳастем ва имрӯз дар бораи яке аз беҳтарин сарояндаи тоҷик, сарояндае ки дар дили ҳама мардуми тоҷик бо сурудҳои зебояш ҷой ёфтааст, гап мезанем. Аниқтараш дар бораи Ҷонибек Муродов ва клипи «Қадами Қурбон». Пеш аз оне ки видеоро оғоз намоем, мехостам бигӯям ки дар бораи дигар сарояндагони тоҷик, аз ҷумла дар бораи Шабнами Сураё, дар бораи Нигора Холова, дар бораи Малика Саидова ва дигар сарояндагон мо видео сабт кардагӣ ҳастем. Ман силкаҳошон дар зери видео мемонам ва ҳамчунин дар комментария ҳатман даромада тамошо кунед. Агар шумо сарҳади Русия ва Қазоқистонро гузаштан хоҳед, ҳатман ба Акаи Олим тавассути рақамҳое ки дар рӯи экрани шумо ва дар зери видео ҳаст, ҳатман занг занед. Акаи Олим бо мошинҳои наву замонавӣ дорои Wi-Fi бепул шуморо аз дари хонаатон омада гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда ба хонаатон бармегардонад ва дар ин муддат ягон суми зиёдӣ аз шумо ситонда намешавад ва ҳамчунин мошинҳояшон дорои Wi-Fi бепул ҳастанд. Шумо метавонед ки аз Wi-Fi истифода баред ва дораи роҳро дар ин муддат ҳис нанамоед. ва ҳамчунин мехостам гӯям ки маблағи роҳгиро 5500 рубли русиро ташкил медиҳад ва агар шумо аз номи канали Go Tajikistan гап занед, ба шумо 500 рубл скидка мекунанд. ва агар ягон савол, ягон пурсиши дигар дошта бошед, ҳатман тавассути ҳамин рақамҳои гуфтагӣ метавонед ки Акаи Олим аз занг занед ва аз худаш пурсон шавед. Ба шумо роҳи сафед ва сафари бехатарро хоҳонам. Салом дӯстони азиз, мухлисони гиромӣ. Ҷонибек Муродов, сарояндаи ҷавону умедбахши тоҷик, 29 майи соли 1986 дар пойтахти ватани азизамон Душанбе ба дунё омадааст. Албатта Ҷонибек аз хурдӣ ба хондану сароидан шавқу рағбати зиёд дошт ва пайваста кӯшиш мекард ки ҷодаеро дар зиндагӣ дарёбад. Падари Ҷонибек Муродов ин сарояндаи халқии тоҷик Устод Ҷурабек Муродов мебошад. То имрӯз боварӣ дорам ки дар оилаи ҳар яки мову шумо овози устод садо додагӣ аст. Ҳамчунин Ҷонибек 3 бародар дорад. Ҷонибек Муродов соли 2003 мактаби миёнаи Сомниро бо боҳои хубу аъло хатм кардааст ва баъд аз хатми мактаби миёна ба донишгоҳи миллии шаҳри Хуҷанд дар соҳаи забоншиносӣ дохил мешавад. جهان انگشتری نتونگینا امینه جان امینه جان امینه دلی پاکیزه داغ نبینا چیز بایی تمنای دل مایی وجودی نازکت از چشم بد دور که یکتایی امینه جان امینه جان امینه دل پاکیزه داغ نبینه امینه جان امینه جان امینه جهان انگشتری نتونگینا. Ҷонибек карьераи сарояндагии худро аз соли 1995 оғоз кардааст. Вақте аз ӯ пурсон мешаванд ки дар шӯҳратманд шудани ту падари ту саҳм дорад ё ин ки не, албатта ҷавоб медиҳад ки бале, падари ман ва устоди ман дар шӯҳратманд гаштани ман бениҳоят саҳми зиёд доранд. Ҷонибек аз соли 2006-2007 дар гурӯҳи Вазир кору фаъолият кардааст ва охирҳои соли 2007 аз гурӯҳ мебарояд ва кору фаъолияти худро ҳамроҳ бо бародаронаш пеш мебарад. Ҷонибек Муродов дар давоми карьераи худ бисёр клипу таронаҳо сабт кардааст ва дорои 4 албом мебошад. Ҷонибек Муродов дар давоми карьераи худ бисёр клипу таронаҳо сабт кардааст ва дорои 4 албом аст ки албомҳои Ҷонибек Муродов чунин ном доранд: Шукри Худо, Аллоҳу, Пир манам, ҷавон манам ва албатта албоми дигараш бо номи Айдил. که گلزار دمیده است بیایه که گلزار رسیده همه شهر بشوره که آوازم در افتاد که دیوانه دیگر باز زی زنجیره بیایه که گلزار امید است بیایه که دلدار رسیده است بیایه.
баъзе албоми ҷонибек муродов дар хориҷи кишвар аз ҷумла дар Украина сабт шудаанд ва албоми дигараш ҳамроҳи Шабнами Сурайё сабт гардидааст ва баъд аз сабти албом овозҳо дар байни мардум пайдо шуданд ки дар байни Шабнаму ҷонибек рафт ои ошиқона аст ва чӣ тавре ки худи ҷонибек мегӯяд ин ҳама суханҳои бофта ҳастанд ва мо ҳамроҳи Шабнам дӯст, рафиқ ва ҳамкор ҳастем, чизи дигаре дар байни мо будан наметавонад. ҳамчунин мехостам қайд намоям ки ҷонибек дар хориҷи кишвар низ шунавандагони зиёд дорад, аз ҷумла дар байни мардуми узбеку эрон ва дар байни мардуми Украина. ҳатто дар Украина 2 соли сода кору фаъолият кардааст. мухлиси беҳтарини ман ҷонгирҷон ҷони ман омад ки манқити сурат гираду ман ба дуо тият барои консерти Истарафшан. айни замон ҷонибек муродов бо ҳамроҳи падару модараш дар шаҳри хуҷанд зиндагонӣ мекунад. Тез-тез бо ҳамроҳи волидонаш ба сайру саёҳат ба хориҷи кишвар меравад ва мо якчанд видеоро аз сафарҳои ҷонибек пешкаши шумо мегардонем. агар аз бораи ҳаёти шахсияш гап занем, айни ӯ оиладор нест ва як писараки зебо бо номи Нуруллоҳ дорад. инак гап мезанем дар бораи аз ҳама мавзӯъҳои муҳими видеои имрӯзаи мо, ҳамкории байни Қадами Қурбон ва ҷонибек Муродов. баъд аз як интервю додани Қадами Қурбон гап шаб дар YouTube интервюи Қадами Қурбонро тамошо кардам. бисёр як интервюи самимӣ буд, бовар кунед, ба ман писанд омад. ҷонибекро ба меҳмонӣ ба хонаи худ хонд ва ҳамчун тӯҳфа ба Қадами Қурбон ваъда дод ки як клипи ӯро сабт хоҳад кард. ки баранда ба Қадами Қурбон савол дод ки барои чӣ шумо клип надоред ё клип сабт намекунед. Қадам гуфт ки ман шароити клип сабткунӣ надорам. барои ҳамин ман мехоҳам аз номи худам ва аз номи компанияи JM як клип барои Қадами Қурбон тӯҳфа кунам, агар албатта ӯ розӣ бошад. Қадам ки бо хурдем чанд соат аст ки якҷоя чанд корро иҷро кардем ва иншоаллоҳ аз имрӯз мо аз пайи кор мешавем ва тақрибан дар Наврӯз, моҳои март ва дар вақти Наврӯз ҳаракат мекунем ки мо клипа пешкаши тамоми мухлисо гардонем. ва ман имрӯз дар саҳифаи интернети ҷонибек дида истодаам ки ҷараёни сабти клип рафта истодааст ва рӯзҳои наздик дар тамоми сари павароти Тоҷикистон суруди нави Қадами Қурбон садо медиҳад. инак якчанд видеое ки дар саҳифаи интернети ҷонибек Муродов аст ман ҳатман пешкаши шумо мегардонам, тамошо кунед ва боварӣ дорам ояндаи наздик клипи Қадами Қурбонро шумо метавонед ки тамошо намоед. шумо дӯстон дар комментария нависед ки интизори клипи Қадами Қурбон ҳастед ё ин ки не. ин буд он ҳама маълумотое ки имрӯз мо баҳри шумо ҷамъ овардем. агар ягон камбудӣ бошад аз ҳамаи шумо узр мепурсем. аз навовариҳои шоу-бизнеси тоҷик танҳо аз канали мо маълумот гирифта метавонед. ба ҳамин хотир дар видео лайк монед ва дар канали мо обуна шавед. то вохӯриҳои оянда дӯстони азиз. Бяке вақто раҷа беназид тавзиш кунед. Любое время, любое время. Стоп. Именно возьми, запомнить карту и покажешь на камеру. Есть? Положите на место. И я убираю середину. Раз, два, три. Щелчок. Ваша карта. Это было, правильно? Да. Так.
убираем где-то в середину. Önceki gazdan. Далее, стоп. А як то понза, любой ракам. Хаф, як, ду, се, чор, панч, шаш. Именно хаф, все правильно? Ваша карта. Окей. Agar matematika listasi mekan любое время шрифтономет. Поехали. Önce şu mekanizma ineceksin. Yoki badi in ineceksin. Правильно? Но вы останетесь именно здесь, посмотрите сюда карту. Ага, все правильно? Ваша карта. Окей. Agar matematika listasi mekan любое время шрифтономет. Поехали. Önce şu mekanizma ineceksin. Yoki badi in ineceksin. Правильно? Но вы останетесь именно здесь, посмотрите сюда карта. А давайте так. Шучок. Правильно? Медленнее. Дальше. Шучоком просто они копируют. Мы берем ксерокопия, копирует. Раз. Есть. Шучок. И копирует. Если много раз шокнут, да, то здесь происходит вообще чудо. Понимаете? Ну, просто это ваша иллюзия, потому что здесь все карты были абсолютно разные.